باور بکن دنیا برام آغوشی تو میخوام بگم دوستت دارم آهستگک برگوشی تو نکنی حرفای دل من پیش مردم کیسه سازی محبتم جزا دارد بکنی گر با دل بازی دل با دل یک جا شود دنیا همه زیبا شود به حرمت عشقم سوگن نمیتونم از تو دل کن Oralar içimde bir yangın var. Hep yorgunum biraz da suskun. Sabah olmaz gönül diye sancım var. Baby gufti in kadar samimi nimi mani baby gufti in kadar samimi nimi mani салом алейкум галахаракои хушрум иншолло рӯзи ҳамагӣ ба хайр бошад. фикр мекунам ки ҳамин ҳамаи зан кор мекунад барои чӣ? барои ояндаи фарзандша соз кардан, барои кӯмак кардан ба шавҳараш. вақте ки ҳамин кӯшиш кардӣ, кор кардӣ, меҳнат кардӣ, иншалло ки роҳатша мебинидам. хел не оз ман шуморо ба як бонуи муваффақ ҳамкори хидмат подписчикои ҷунум бо як хушхабар дорам ки апай фарангисҷон барои 100 нафар подписчикои манро 100 та подарка тайёр карда ки агар ҳозир шумо дар омада регистратсия шин аз ширкати фабрили харидорӣ кунед соҳиби нами духои қиматбаҳо мешин бепул регистратсия. баъд бисёр суханҳое ки мардум мегӯяд ҳамон рақибони фабрили канино мегӯянд ки ширкати фабрили дурӯғай. аввалин ширкате ки пайдо шидагиай ин ширкати фабрилик мебошад. ҳамагӣ мо шумо медонем вақт ман кӯдак будам. ширкати фабрилик агар дурӯға мебуд тӯли 27 сол кору фаъолият намекард. ширката маҳкам мекарданд. баъдаи фабрилик ширкатҳои дигар биромаданд, лекин фабрилик ҳамавақт ҷои якумда меистад. барои галахаракои хушрум гапи рақибона аҳамият наден. ассалому алайкум подписчикои азиз, умедворам ҳама каса сиҳату саломат ҳастен. худоҷон ҳар куҷое ки бошен ҳамеша саломат бошен, ҳамеша муваффақ бошен. худоҷон ҳар нафаре ки дар дил чӣ орзуе дорад ба ҳамон нияти дилаш, ба ҳамон орзуи дилаш барасад. главне ай ҳама муҳим и саломатии шумо ва хушбахтии шумо аст. ташаккури зиёд ки ҳамарӯза моро пайгирӣ мекунед. ҳамарӯза ороиши имрӯзам маҳсули дасти Фара мекап аст. фараҷон раҳмати калон барои коракои хушруд, барои коракои тоза аҷоиб буд. уже ҳамин макияж ма сторис кардам, ҳама алкай нависондиянд ки кори Фара мекап аст. бале дӯстон, шумо уже почерки фарзонаҷона айхид карден. бениҳоят корои хушруд дорад. апай хушрум ҳама мегӯянд ки вай фарзона мекап читор мешавад қамонанден. апай ҷӯ мешавад. Bir gelsen diyorum, beni çekip alsan çıkmazlardan. Hiçbir şartım yok, sadece tutsan kollarından. Ya yine çık yoluma, aldın aklımı. Ah, dile benden sen ne istersen, bir ömür varım ben yaşıyorum. Sensizliğin zorluğunu